Ай тим Машону Ма ба мӯи сар монандам ё мӯи сар ба ман ки мӯи сари сафед шида сиёҳ намешавад монанди вақти рафтаи ҳаёти ма ки бар намегардад ман дунёро дӯст доштам ай дунё бе маам зиқ намешавад Ты савол баракси худ басти, ты масти ё ҳушёр, ты дил ба масти чӣ басти ҳасти беихтиёр сӯзан бар тани кӣ зади ё худ гӯштӣ набудӣ э забардасти ба бозу хурзи ангуште набудӣ гар садҳо муҳтоҷ дорӣ лек ту ҳам эҳтиёҷ дорӣ зод бош меҳроҷ дорӣ ки меравад чӯ тоҷ дорӣ ё то ҷони дар тан дорӣ оё ту кафан донӣ ки фан дорӣ имрӯзи худ фарда гӯри танг дорӣ умре чӯ замин дорӣ ки умре чӯ занӣ дорӣ чӯ замин чархзанӣ дорӣ гарчи чанд замин дорӣ чанд қавақ рава во чанд замини ты чанд қаш моната ё зери чанд қаш бимони чанд кас дуо хоната дасти ба дастот шикаста чихе боло бихеза дили ба хостат шикаста чихе барот бисӯза ё пои ҳайрони рахостана ё вараи худ бар баҳонаи сад касо сабаб гардонди худта оё ту тайёри баҳри пешвози малокулмавт оё ту тайёри хоб карданда танҳо зери қар танҳо касе ҷуз Аллоҳ намешнава садомон муҳтоҷи кӯмаки ҳақем не ки баҳри ком савобмон талаб кунем мадад ё ки ҳайрон бикобем бар кадом савол ҷавобу бар кадом гуноҳ баҳона мо рӯзе ҳама мерем ҳама бе мо мегарда ҳама ба хонаи худ мо хонаи охирада хонаи ободи мо ба ашки модар вайрона шид ҳаёти ширин бе фарзанд ба модар бегона шид ошаму ошнеки оши туй не оши худоиши туи хунуки беарӯз шабача армониши дили гарми дар тапиш зери хоки хунук ором гули орзу дар хоки гурд мешкуфона борони дунё дорад давом бе мавт намеша зиқ барои ки ранги мавтра ин дунё бисёр дид